рӯзи байналмилалии падарон гузашт ва мо падарони намунавиро аз футбол қайд мекунем албатта барои рушди футболбозони ҷаҳонӣ падари онҳо нақши калон бузиданд ки имрӯз қайд хоҳем кард футболбозоне ки бидуни кӯмаки падарашон муваффақ намешуданд аз клиян мбапе шурӯъ мекунем ин бача бояд аввал ба падараш барои дастовардҳояш ташаккур гӯяд голи вилфрид мбаперо дар бозии харяве шоҳид шудем ва маълум шуд ки мбапе ҳунарашро аз кӣ гирифтааст ба ҷуз генҳо боз дар такмили ҳунари футболии клиян низ саҳмгузор буд дар дастаи бонди ки клиян ба тамринҳо шурӯъ кард падараш сармураббиаш буд аммо уилфрид аз суръати рушди писараш розӣ набуд ва клиянро назди ситораҳои ҷаҳонӣ бурд саёҳати клияни хурдсол оғоз шуд уилфрид писарашро ба назди зидан тери анрий криштиану роналдо ва дигарон бурд ки ӯ ҳоло ҷавон буд ба ҷуз ин клиент ба испанияву англия барои тамринҳо бурда мешуд ки ҳарчи тез дарки футбол кунад ҳамаи он гувоҳӣ медод ки агар падари мбапе намебуд имрӯз ӯ муваффақ намешуд дар интервюи вилфрид аз замони мураббии писараш будан қисса кард ва гуфт ки мо бозии муҳиме муқобили боби доштем нимаи аввалро бо ҳисоби як бар сифр мағлуб мешудем ман асабӣ шудам ва аз 15 дақиқаи танаффус 1с дақиқа ба мбапе муроҷиат кардам ӯ дарёд дорад чӣ хел ман сахтгир будам ман дарк намекардам ки ин сахтгирӣ дар оянда барояш кӯмак мекунад ин таъсири калон расонид ва мо бо ҳисоби ду бар як ғолиб омадем бо дубли клиан имрӯз ки мбапе ситураи футболӣ гаштааст падараш кӯмак карданро бас намекунад падари мбапе агенти ӯст ва аз ӯҳдаи кораш баромада истодааст дӯстон наворимо бо дастгирии ширкати як с омода шудааст рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва кфсентҳои баланди ширкати якx боз ҳам ҷолибтар гардонед онҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канали дунё бароятон дастрас мебошад ана барои обначиёни канали футбародарон бошад иқдоми махсус омода намуданд ки дар аввалин пардохт бо помакҳоди tohфoт ба ҳисоби шумо то сад доллар бонус дода мешавад силкаи заруриро дар комментария мегузорем ба ҳама муваффақият баъзе падарони дигар барои футболбози ҷаҳони шудани писарашон талоши зиёд карданд сон хин мин падараш ки собиқ футболбоз буд ӯро тамринҳои бисёр ҷиддӣ дар ҷавонӣ медод ҳамлагари тоттенхем худ иқрор шудааст ки падараш ҳатто то чор соат ба қавле жангировка карданро мефармуд чор соат албатта бисёр мушкил аст вале имрӯз ба сон хин мин дида гуфтан мумкин аст ки он тамринҳо кӯмакаш карданд падараш усули хоси тамриниро дошт сон то синни понздаҳсолагӣ ҳаттода дастаи қавие бозӣ намекард кораш ҳамеша зарбазанӣ буд падараш болои техника ва идораи тӯб кор мекард ки сон бо ҳарду пояш як хел бозӣ кунад аз осиё кам нафароне ҳастанд ки дар чемпионатҳои бузурги аврупоӣ муваффақ шуда бошанд ана заҳмати зиёди падараш сабаб гашт ки имрӯз сон дар ин сатҳ бошад нафари дигаре ки ба ҳунари писараш сахтгир буд ин падари давид бекхем буд агар филми ӯро тамошо карда бошед пас хубтар дарк хоҳед кард тед худаш футболбоз шудан мехост вале кин натавонист барои ҳамин ҳама коро бари муваффақ шудани писараш анҷом дод бо дэвид муносибати ҷиддӣ мекард ва медонист ки сархушӣ ӯро аз ҳадафи асосӣ дур месозад падараш бо ӯ шарти аҷибе дошт ки ҳар бор панҷоҳ паунд барои бо туб ба тири дарвоза заданаш медиҳад тед аз қаду басти писараш нигарон буд чун аз дигарон майдатар менамуд барои ҳамин шарбати махсусе аз тухм омода мекард ки ин кор дод хулоса тед нафари калидӣ дар ҳаёти бекхем аст ва инро худи футболбоз ҳам борҳо ишора намудааст талошу заҳмати волидаин буд ки дэвид ҳам дар майдони сабз ва ҳам берун аз он ба монанди бренде шӯҳрат пайдо кунад нуқтаи асосии он аст ки бе падараш ин корро карда наметавонист падари тиму вердер гунту шу ҳам ба ҳамин категория одамон шомил мешавад гунто ки каме дар футболи профессионалии худро санҷид ва баъд мураббӣ шуд тиморо дар ҷавони тамринҳои сахт медод дар кӯдакӣ гунто тиморо ба теппаҳо мебурд то суръати давишаш рушд кунад худи футболбоз ҳам оиди ин тамринҳо қайд кардааст ки падарам мехост ман суръати баланд дошта бошам мушакҳоямро дар теппаҳо обутоб медодем ин ба ман кӯмаки калон кард گونتو مثلی تید با پول و پیسرش مطیبت سمه هر بار که وردر گل زند یک یورو میگرفت. برای کودک این خوشحال کننده بود و با گفتش اگر ده گل میزد ده یورو میگرفت و شیرینی به خود میخرید. با همین تمام دوستان اومد نور نوار شما پیسند اومد. لایک گذاشتن رو فراموش نسوزد و نوار جدید رو منتظر باشد.